салом дӯстон, футбол достоне мебошад ки аз пирӯзиҳо, шикастҳо, драмаву рӯйдодҳои ғайричашмдошт иборат мебошад. Барселонаи Каталония ба бозии даври якҳажниҳои Лигаи Чемпионҳо муқобили Бенфика дар ҳолати ногувор ворид шуд. Баъди марги ногаҳонии табиби даста Карлес Миньяро Гарсия, бозӣ бо Осасуна дар Ла Лига ба таъхир афтод. Ин танаффус метавонист ба каталониҳо кӯмак кунад, вале Бенфика низ ҳафтаи гузашта бо қарори Федератсияи футболи Португалия бозии худро мавқуф гузошта буд, вале ин ба онҳо кӯмак накард. Онҳо дар бозии аввал ҳатто дар ҳолати бартарӣ дар шумораи бозингарон доштанд, бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуда буданд. Акнун дар варзишгоҳи Манжуик ба шогирдони Бруно Лаже танҳо ғалаба лозим буд, дар ҳоле ки Барселонаро ҳар натиҷаи ғайр аз шикаст қонеъ мекард. Омори таърихӣ низ ба фоидаи каталониҳо буд. Онҳо дар 10 бозии охирин танҳо як бор ба Бенфика бохта буданд. ғайр аз ин, дар 22 бозии охирини худ муқобили дастаҳои португалӣ БАРСА ҳамагӣ як бор шикаст хӯрда буд. Мо мухлисони Барселона бозиҳои дастаро ба таври мустақим дар телеграм-канали БАРСА TG тамошо мекунем. Агар хоҳед ки ба ҷамъияти футболӣ ворид шуда хабарҳои бештарро дастрас кунед, пас ба ссилкаи дар зери навор буда дароед ва обуна шавед. ёдовар мешавем ки имшаб Реал Мадрид бо дастаи дигари Испания Атлетико Мадрид барои баромадан ба даври якчорниҳоии Лигаи Чемпионҳо рақобат мекунад. Тамошои ин бозиро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. Ана бо истифода аз калимаи серноки TG БАРСА то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа шавед. маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз лаҳзаҳои аввали бозӣ Барселона нишон дод ки барои пирӯзӣ ба майдон баромадааст. Каталониҳо бозиро пурра таҳти назорат гирифтанд ва ба Бенфика фишори сахт оварданд. дар дақиқаи сеюм Педри зарбаи худро ба иҷро расонид, вале пас аз рикошет тӯб ба дасти дарвозабони ҳариф афтид. ҳуҷуми аввалини воқеан хатарнок дар дақиқаи 11 ба амал омад. Ямал боз ҳам масъулиятро ба дӯш гирифт. Бо суръати баланд майдонро убур кард ва партофти дақиқеро ба Рафиня анҷом дод. бразилӣ бо як зарбаи зебо тӯбро ба самти муқобили дарвозабон равон карда Барселонаро пешсаф кард. Аммо меҳмонон низ таслим шуданӣ набуданд. Онҳо аз фурсат истифода бурда зарбаи хатарноки Атаменди пас аз зарбаи кунҷӣ ба дарвозаи Барса ворид шуд. бозӣ бо суръати баланд идома ёфт. ҳамлаҳо яке паси дигаре суръат мегирифтанд. дар дақиқаи 26 Ламин Ямал боз як шоҳасар офарид. ин дафъа ӯ ба ҷои пас худаш тӯбро аз фосилаи дур ба кунҷи болоии дарвоза фиристод. ин гол метавонад яке аз беҳтарин голҳои мавсим гардад. нимаи аввал бо голи навбатии Барселона ки Рафиня иҷро намудаш ҷамъбаст шуд. ин ба каталониҳо имкон дод ки 45 дақиқаи баъдиро таҳти идораи худ гиранд. ҳарчанд Бенфика баъзе имкониятҳоро дошт, бозингарони онҳо қобилияти ҷазо додани рақибро надоштанд. танҳо дар дақиқаи 85 меҳмонон як зарбаи хатарноки амдуниро анҷом доданд, вале Шесни боз ҳам дар ҷояш буд. дар дақиқаи 89 Барселона як гӯшаи хатарнокро ба ҷо овард. пас аз партофти Рафиня Эрик Гарсия бо зарбаи сар тӯбро ба дарвоза фиристод, вале ҳимоятгарони Бенфика сари вақт тӯбро баргардонданд. 2 дақиқаи иловагӣ низ бидуни гол анҷом ёфт. Барса бо ҳисоби 3-0 ба чорякфинали Лигаи Чемпионҳо мебарояд. ин бозӣ фарқияти дараҷаи дастаҳоро нишон дод. Барселона бозии хело ҳушёрона ва хунсардона нишон дод. ҳеҷ як имконияти рақибро барои бозгашт ба бозӣ иҷозат надод. Бенфика мехост ки бозӣ кунад, вале сатҳи онҳо барои рақобат бо каталониҳо кофӣ набуд. ана қаҳрамони бозӣ бешубҳа Ламин Ямал шуд ки ӯ дар синни ҳамагӣ 16-солагиаш аллакай ҳамчун ситораи воқеӣ бозӣ мекунад. фарқиятро эҷод мекунад ва сарнавишти бозиро ҳал менамояд. ду лаҳзаи ташкилкардаи ӯ на танҳо хотироти зебо гузошт, балки нишон дод ки ӯ як бозингари сатҳи ҷаҳонӣ аст. Флик низ кори бузургеро анҷом дод. ӯ дастаашро барои бозии комил омода кард. имкониятҳоро дуруст истифода бурд ва стратегияро барои захираи нерӯ дар бозии муҳими Примера ба кор бурд. хулоса Барселона на танҳо ба чорякфинал роҳ ёфт, балки ин корро бо обрӯ ва сатҳи баланд анҷом дод. агар онҳо ин ҳунари худро давом диҳанд, пас метавонанд дар ин мавсим барои чизи бузургтаре мубориза баранд. ба ҳамин тамом дӯстон, ғалабаи Барселона ба кулли мухлисон муборак. то наворҳои баъдӣ хайр.